Қисми шашум. Ман аз дари сарои ҷаннатмаконӣ бо паскӯчаи бозори ангишт раҳсипор шуда, ба гузари кемухтгарон рафтам ва дар он ҷо ба паскӯчаи пешбаста даромада, ба охири вай расидам ва дар он ҷо дарвозачаи ҳавлие ба ман рост омад, ки аз рӯи нишондоди раҳими қанд бояд вай ҳавлии қоришканба бошад. Ман дарвозаи он ҳавлиро куфтам ва дар дили худ гуфтам: агар ин ҳавлии қоришканба набошад ҳам зарар надорад, чунки дар он сурат аз соҳиби ин ҳавлии ӯро пурсон мешавам. Баъд аз дақиқе аз паси дарвоза шарфаи пое шунида шуд ва баъд аз он бо ҳам пас ҳарф задани ду кас маълум гардид. Аммо онҳо ба даркӯбии аввалии ман ҷавоб надоданд. Ман бори дигар дарро куфтам. «Шумо кӣ?» Гӯён аз паси дар овози зане шунида шуд. «Ман як муллобача ба қориамак кор дорам. Қориамакатон дар хона нестанд. Чӣ кор доштед?» Овози зан такрор шуд. «Корамро ба худашон мегӯям. Кай ба хона меомада бошанд?» «Он кас бевақт меоянд. Гоҳо то ними шаб ҳам ба хонаҳои ошноҳояшон мегарданд». Ин ҳам овози ҳамон зан буд. «Агар баъд аз хуфтан ё ин ки дертар аз он оям, он касро дида метавонам?» пурсидам ман. «Не», гуфт бо қатъият як зани дигар ва илова намуд. «Он кас шабона ҳеҷ касро ба хонаашон роҳ намедиҳанд. Ҳатто дарвозаро ҳам намекушоянд. Ба мо ҳам таъин карда мондаанд, ки на рӯзона ва на шабона дарвозаро ба касе накушоем. Дирӯз боз таъкид карда гуфтанд, ки агар ягон каси шинос ояд ҳам дарвозаро накушоем. Бинобар ин ба шумо маслиҳат медиҳем, ки барои ба ҳавлияшон даромада бо он кас суҳбат кардан беҳуда овора нашавед». «Шумоён ба он кас чӣ мешавед?» Ман пурсидам. «Занҳошон», зани аввалӣ ҷавоб дод. «Агар писарашон бошад, бо вай гуфтугузор кунам, ки вай ба падараш расонда ҷавоби он касро ба ман гирифта диҳад. Он кас на писар доранд, на духтар ва на хизматгор». Ин овози зани аввалӣ буд ва дар паси ин шунида шуд. «Он кас монанди сарви озод якаву танҳо ҳастанд ва якаву танҳо мегарданд». Ин овози зани дуюм буд, ки хандаомез мебаромад. «Хуб, рӯзона кадом вақт дар ҳавлӣ ёфт мешавад, ки он вақт оям?» «Ҳеҷ вақт ёфт намешаванд. Аз сафед шудани рӯз пештар баромада мераванду ними шаб меоянд». Ин овози зани аввалӣ буд. Чун дидани қоришканба дар ҳавлияш ба ман муяссар нашуд ва дар оянда ҳам барои дар ҳавлияш ёфта дидани ӯ дар ман умеде намонд, дубора ба растаю бозор баромадам ва дар дили худ қарор додам, ки агар ин дафъа ӯро дар ҳар ҷо ёбам, пеши роҳашро гирифта ба дурӯғҳои худ иқрор карда мақсадамро изҳор менамоям, то ки аз ҳиҷолати дирӯза бароям. Бо ҳамин мақсад аз растаи кафшфурӯшӣ гузашта ба тоқи хоҷа Муҳаммади Паррон баромада, аз он ҷо бо растаи чӯбкаду ва тамокуфурӯшӣ аз пеши саройҳои мавизу ғулин гузашта ба растаи атторӣ рафта, аз он ҷо ба растаи чойфурӯшӣ гузаштам. Рӯз бегоҳӣ шуда буд. Аксари дукондорон дуконҳои худро баста ба хонаҳояшон рафта буданд. Дар растаҳо ояндагон ва равандагон ҳам кам буданд. Агар дар ҳамон вақт қоришканба ба ман рост меомад, барои бо вай гуфтугузор кардан фурсати муносиб буд. Аммо ӯ дар ин ҷойҳо ба ман вонахӯрд. Ман вақте ба дари сарои ҷаннатмаконӣ расидам, ки раҳими қанд палоси худро дар бағал ва лаълияшро ба даст гирифта омодаи рафта шуда истода буд. Чун чашми ӯ ба ман афтод,
лаълию палосашро бар рӯи суфача монда, худ ба он суфа такя карда истода, бо лабҳои хандон маро ба пеши худ ҷеғ зад. ман аз хандонрӯии ӯ дар тааҷҷуб афтодам, чунки дар умри худ як бор, чунон ки дар боло нақл ёфт, шаби иҷтимоона бо гирифтани як коса ош ӯро дар табассум дида будам. дигар вақтҳо монанди он ки сирко нӯшида бошад, пешонаи ӯ турш ва пурчин менамуд. алҳол ӯ на танҳо табассум мекард, балки дар зери лаб механдид. ман ба наздаш рафтам. ӯ аз ман пурсид: шумо дар ҳаққи Қори Исмат чӣ кардед? ҳеҷ кор накардаам. чӣ шудааст? Раҳими Қанд ба лаби суфача нишаста сухан сар кард. вақте ки шумо аз ин ҷо рафтед, ӯ пайдо шуда, он кас кӣ буд гуфта шуморо аз ман пурсид. як муллобачаи ғиҷдувонӣ, ман ба ӯ ҷавоб додам. тахминам дуруст баромад, гуфт ӯ сарашро боло поён ҷунбонда. чӣ тахмин карда будед? ман аз вай пурсидам. Қори Исмат қадре андеша карда истода гуфт: мардум маро пулдор гумон мекунанд, бинобар ин баъзе дуздон ва беҷогардон чанд гоҳ ба дунболи ман афтода буданд. чун онҳо фаҳмиданд ки ман дар хонаи худ ҳатто як пули сиёҳро ҳам нигоҳ намедорам, ба дилашон оби сард зада, маро ба ҳоли худ гузошта паси кори худ рафтанд. қорӣ қадре хомӯш монда, боз сухани худро давом дод. ду-се рӯз боз ҳам ҳамин муллобача аз дунболи ман гаштааст. зоҳиран ӯ мехоҳад ки аз куҷо пул гирифта ба куҷо гузоштанамро фаҳмад, ва агар равшан фаҳмад ки ман дар хонаи худ пул бурда мондаам, шабона рафта маро калла поча карда пулро бардорад. ин муллобача он гуна кас не, тахминатон хатост, гуфтам ман ба ӯ. фарз кунем ки худаш росткор бошад. аҷаб нест ҳамтуманиҳояш ӯро аз роҳ бароварда ба дунболи ман гузошта бошанд. дар ҳар ҳол аз ғиҷдувониён тарсидан дар кор аст. Раҳими Қанд мегӯяд, Қори Исмат дар охири суханаш ба ман илова карда гуфт: он муллобача ки бо ту ошно будааст, ба ӯ фаҳмон ки ман пул надорам. агар ногаҳонӣ пуле ба дастам афтад ҳам, вайро ба хонаам бурда намемонам. ҳатто дар хона ягон чиз пурбаҳо ҳам надорам. як-ду бистари чиркину дарида дорам ки аз арақчини зери полони хар фарқ надорад. Раҳими Қанд ҳикояти Қориро ба охир расонида ба ман насиҳатомезона гуфт: ба ин гуна одам наздик нашавед, ки аз вай тӯҳмат меборад. ман ба Раҳими Қанд нияти аз Қоришканба ҳуҷра талаб кардан доштанамро, барои бо ӯ мулоқот кардан, чанд рӯз аз дунболи ӯ гаштанамро ва то ҳамин вақт фурсати бо вай гуфтугузор кардан наёфтанамро мухтасаран ҳикоя карда дода, модом ки ӯ ин гуна одами бадгумон будааст, дигар на рӯи ӯро мебинам ва на аз вай ҳуҷра мепурсам. на ҳуҷраи ӯ ба ман дар кор аст ва на мулоқоташ. ба қавли Саъдӣ, атои ӯро ба лиқои ӯ бахшидам, гуфтам ва аз ӯ ҷудо шуда паси кори худ рафтам. қисми ҳафтум. аз воқеаи дари сарои ҷаннатмаконӣ чанд рӯз гузашта бошад ҳам, ман Қоришканбаро дигар ба ҷои рост наовардам ва дар пайи рост оварда бо ӯ рӯбарӯ шудан ҳам набудам. чунки ман хаёли шиносоии ӯро ва ҳуҷраи ӯро тамоман аз хотир тарошида партофта будам ва аз ин одами бадгумони тӯҳматӣ дур гаштанро лозим медонистам. дар ҳамон вақтҳо рӯзе дар саҳни мадрасаи Кӯкалтош ба болои бомчаи як дукони намакфурӯшӣ ба хаёлот фурӯ рафта нишаста будам ки ба болои сарам сояи касе пайдо шуд. ман аз бисёрии фикру хаёлам
ба он соя аҳамият надода, ба тарафи ӯ нигоҳе ҳам накардам. баъд аз он аз болои сарам бо талаффузи қоригӣ садои «Ассалому алайкум» гуфтани касе баромад. ман сар бардошта ба саломдиҳанда нигоҳ кардам, ки қори-ишканба буд ва ӯ бо дандонхилоли аз чӯби газ тарошида дандонҳояшро мекофту резаҳои хӯроки аз байни дандонҳояш ба нӯги дандонхилол баланд шуда баромадаро ба дасташ гирифта ба тарафи вай як нигоҳ мекард ва баъд он резаро дубора ба даҳонаш андохта мехӯрд. азбаски ман аз таваҳҳуми беасоси ӯ дар ҳаққи худам аз вай сахт ранҷида будам, ба саломаш бо як оҳанги нофорам ҷавоб гардонда, боз ба хаёлоти худ фурӯ рафтам. саҳни мадрасаи Кӯкалтош аҷаб ҳавои хубе дорад, гӯён ӯ дар паҳлӯи ман нишаст. ман ба ин сухани ӯ на бо тасдиқ ва на бо инкор ҷавобе надодам. бародар, шояд шумо ба ман коре дошта бошед, ки як-ду рӯз аз дунболи ман гаштед, гуфт ӯ бо оҳанги мулоимона. ман мехостам, ки чанд пул доштани шуморо ва дар куҷо мондани он пулҳоятонро фаҳмам ва баъд аз он бо дуздони ғиҷдувонӣ рафта онҳоро ғорат кунам, гуфтам бо камоли дуруштӣ. агар касе дар ҳаққи як каси ношинос, ки ӯро таъқиб мекунад, бадгумон шавад, айб ҳам нест, аҷаб ҳам нест, чун тафтиш ва пурсуков карда дидам, ки шумо мулобачаи дуруст ва росткор будаед. ба шумо узр гуфтан хостам ва ҳоло шуморо дар ин ҷо дида ба ҳамин ният дар паҳлӯятон нишастам. хоҳишмандам, ки шумо он бадгумонии маро бубахшед, гуфт ӯ ҳақиқатан бо оҳанги узрхоҳона. ман дар ҷавоби ин суханони ӯ чизе нагуфта бошам ҳам, ӯ аз вазъияти ман ва аз барҳам хӯрдани осори ғазаб ва кина аз чашму рӯям пай бурд, ки ман узри ӯро қабул кардам. пас бо оҳанги ҷиддӣ илова намуд: аҳволи худро ба шумо фаҳмонда монам зарар надорад. чунон ки мардум гумон мекунанд, ман одами серпул нестам ва агар барои нафақаи аҳлу аёл 5 чоре ёбам ҳам, вайро ба хонаи худ бурда намемонам ва ба дасти ягон кас ба тарзи амонат супурда монда, дар вақти зарурат ва эҳтиёҷ аз он одам ба қадри даркорӣ гирифта харҷ мекунам. аз ин суханони охирони ӯ пай бурдам, ки ҳанӯз шубҳаи ӯ дар ҳаққи ман боқист. аммо ба ин одам, ки бадгумонӣ дар табиати ӯ монанди як бемории кӯҳнаи доимӣ ҷойгир шуда мондааст, инод карда нишастанро муносиб надидам ва ӯро тамоман ва ҳеҷ набошад қисман аз шубҳа баровардан хоста ба сухан даромадам. ман ҷойи истиқомат меҷустам. яке аз дӯстонам ба ман хабар дод, ки шумо чанд дар ҳуҷраи зархарид доштаед. бинобар ин аз дунболи шумо афтодам, ки фурсати муносиб ёфта ҳуҷра пурсам. лекин шунидам, ки шумо аз дунболагириям дар ҳаққи ман бадгумон шудаед. атои шуморо ба лиқои шумо бахшидам, гӯён сухани худро ҳазломезона ба охир расонидам. ман ҳуҷраи зархарид надорам, гуфт ӯ бо оҳанги ҷиддӣ ва илова намуд: зотан ман зар, яъне пули нақд надорам. дуруст аст, ки 2-3 дар ҳуҷра дорам, аммо онҳо ба ман аз падари марҳумам мерос мондаанд. қори-ишканба баъд аз ба ҳамин тариқа боз як бори дигар бепулии худро исбот кардан, қадре хомӯш истода, дубора ба сухан даромад ва аз ман пурсид: ҳуҷра ёфтед ё ин ки ҳоло ҳам бошишгоҳ надоред? Не, ҳанӯз ҳуҷра наёфтаам. агар шумо ҳуҷра ёбед, ҳар рӯз дар он ҳуҷра ош мепазед? боз пурсид ӯ. аз ин пурсиши ӯ дар хотири ман гузашт, ки магар дар дасти ӯ ягон ҳуҷраи бедудкашу беоташдон мондааст. бинобар ин ош пухтан ва напухтани маро мепурсад ва агар ош напухтани маро донад, шояд он ҳуҷраро ба ман диҳад.
бо ҳамин мулоҳиза ман ба ин пурсиши ӯ ба тарзи зерин ҷавоб додам: барои ман ҳуҷраи бедудкашу беоташдон бошад ҳам шудан мегирад, чунки ман ҳеҷ ош напухта ҳам зиндагонӣ карда метавонам. Лекин дар ман ҳуҷрае ҳаст, ки дудкашу оташдони он ҳар рӯз як палави сергӯшту равғани дукаса пухтанро талаб мекунад, гуфт ӯ бо оҳанги ҳазломез ва баъд аз он бо оҳанги ҷиддӣ сухани худро давом дод. Ман ду ҳуҷра дорам. Ҳар кадоми онҳоро ба ду мулобача ба ҳамин шарт додам, ки онҳо ҳар рӯз як оши палави дукаса мепазанд. Якеашон дар соати 11 рӯз, дигарашон гашти рӯз қариби намози дигар. Ман ҳар рӯз дар соати муайян рафта бо ҳар кадоми онҳо ошашонро ҳамроҳ мехӯрам. Дар як рӯз ду бор оши палав хӯрда метавонед? Гӯён ман сухани ӯро бурида пурсидам. Агар ёфт шавад, рӯзе 4-5 бор ҳам хӯрда метавонам. Гӯён ӯ ба ман ҷавоб дода, сухани аслии худро давом кунонид. Яке аз он мулобачаҳо мувофиқи шартамон ҳар рӯз бетарк дар вақти муайян ошашро тайёр мекунад. Аммо дигари онҳо фиребгарӣ менамояд. Гоҳо ҳуҷраро қулф зада мегурезад. Фардои он рӯз, ки ман ӯро дида сахтгирӣ мекунам, дирӯз барои ош пул наёфтам ё ин ки худам дар ҷое ба меҳмонӣ будам, гӯён узрҳои нодуруст пеш меорад. Ва ҳоло он ки дар олами муомилаи пулсарфшаванда ин гуна узрҳо ба як пули сиёҳ намеарзанд. Дар соли гузашта ӯ ба ҳамин гуна узрҳо 4 бор ош напухт. Қоришканба аз сухан боз истода байни дандонҳои худро бо дандонхилоли нуктезаш кофт. Ин дафъа ба ҷои резаи хӯрок нуги дандонхилол хунолуд шуда баромад. ӯ баъд аз он ки туф гӯён даҳонашро аз хун тоза кард, боз суханашро давом дод. ҳозир ман аз пеши ҳамин мулобачаи дурӯғваъда ош хӯрда баромадам. дирӯз ош напухта гурехта буд. имрӯз ошашро камгӯшту равған кардааст. Агар ин тавр муомила кунӣ, туро аз ҳуҷра мебарорам гуфта дуғ зада мондам. Агар шумо ҳар рӯз як бор оши палав пухта маро зиёфат карданро ба гардан гиред, он мулобачаро қадрдон бошад ҳам аз ҳуҷра бароварда ҳуҷраро ба шумо медиҳам. Чӣ мегӯед? Ман дар пеши ин одами мумсик аз изҳор кардани бепулӣ ва фақирии худ ор намудам, чунки дар пеши одамони сарватманд пасттарин ва беқадртарини одамони фақир ва бенаво мебошанд. Бинобар ин сирри худро пеши ӯ накушода, бо дурӯғи зерин ҷавоб додам. Дирӯз ба ман як кас ҳуҷраи ройгон ваъда карда буд. Агар он ҳуҷра ба даст надарояд, аз они шуморо гирам мешавад. ҳар рӯз як ош пухта як касро зиёфат кардан кори душворе нест. Лекин агар ҳуҷраи ройгон ёфт шавад, беҳтар аст. Албатта ҳар кас аз ҳар чиз бештар манфиати худро ба назар мегирад, гуфт қори ишканба ва илова намуд. хуб, ҳар вақт ба худатон ё ба ягон шиносатон ҳуҷра дар кор шавад, ҳуҷраи ман бо шарти мазкур тайёр аст. Он гуна мулобачаро ман ба зами ҳуҷра додан дуо ҳам мекунам. Ман одами бечора ҳастам. Ҳар рӯз хурду хӯрокам аз ҳамин гуна роҳҳо мегузарад. Чунон ки одамон гумон мекунанд, ман пулдор нестам. шиносоии аввалини ман бо қори ишканба бо ҳамин мусоҳиба сар шуд. баъд аз он ҳар гоҳ ки ӯ дар кӯча ба ман рост меомад, бошишгоҳ ёфтед? Гӯён мепурсид. Бале, ёфтам. Ягон ошинои беҳуҷра надоред? Не, надорам. гуфтугузори сарироҳии мо бо ҳамин тамом мешуд. Лекин агар ман рӯзе 2-3 бор ҳам бо ӯ вомехӯрдам, ин суолу ҷавоб такрор меёфтанд ва ҳеҷ гоҳ ба воситаи ман аз ёфтани ориятнишини вазифашинос, ки палавро ҳар рӯз дар вақти муайян муҳайё мекарда бошад, умедашро намеканд. қисми 8. Дар Бухоро ҳар сол дар аввали соли шамсӣ дар моҳи ҳамал дар Ширбадан ном чорбоғи подшоҳӣ
сайри наврӯзӣ барпо мешуд. дар сайргоҳ дар қатори ошхонаҳои оддӣ, ки ба хӯрандагон таомҳои тайёри гуногун мефурӯхтанд, ошхонаҳое ҳам кушода мешуданд, ки дегу табақи худро ба касоне, ки бо дасти худ ош пухта хӯрдан мехостанд, ба иҷора медоданд. ин гуна ошхонадонро хаймаю хиргоҳи шомиёна зада, дар пеши онҳо як қатор оташдонҳо сохта, дегу табақ тайёр карда ва ҳезум омода намуда, мунтазири харидорон шуда менишастанд. ва толибон масолеҳи таомро худ оварда, дасти пухта мехӯрданд ва ба ошхонадорон музде медоданд. рӯзе дар айёми сайри наврӯзӣ, як гурӯҳ аз рафиқони ман ҳам дар яке аз он ошхонаҳо оши дастӣ пухта хӯрдан хостанд, ки ошпази онҳо ман будам. рафиқон баъд аз пора карда додани гӯшту равғану пиёз ва сабзӣ ба сайругашт рафтанд ва ман дар вазифаи ошпазии он ҷо мондам. ман равғанро доғ карда, гӯшту пиёзро бирён намуда истода будам, ки қоришканба дар он ҷо пайдо шуд. ӯ баъди аз ман пурсидани даркор ё нодаркор набудани ҳуҷра, киҳо будани рафиқонамро пурсид. ман дар ҷавоби ӯ 2-3 нафар маълумтарини онҳоро ном бурдам. ҳамаашон аз они худӣ буданд, гӯён аз пеши ман гузашта ба ошхонае, ки дар паҳлӯи он ошхона буд, даромад. азбаски он ошхонаҳои аз чодиру шомиёна бино ёфта деворе надоштанд, аз як ошхона аҳволи ошхонаи дигар дида мешуд. қоришканба дар ошхонаи паҳлӯӣ ба давраи гурӯҳе рафта нишаст, ки онҳо нигарони кашида овардани ошашон шуда нишаста буданд. дар ин миён ман биринҷро ба дег андохта, обашро кашонда, ошро дам кардам. рафиқони ман ҳам омада, дар зери шомиёна давра шуда нишастанд. дар ин вақт оши гурӯҳе, ки қоришканба худро ба онҳо шарик карда буд, кашида шуда буд ва ҳамаи онҳо машғули ошхӯрӣ буданд ва касе сари худро аз табақ намебардошт. аммо қоришканба дар паси ҳар луқмаи оше, ки ба доҳони худ меандохт, сари худро ба тарафи мо гардонда, аз тайёр шудан ё нашудани оши мо хабардор шуда меистод. оши мо тайёр шуд. ман ошро кашида, як-ду кафгирашро ҳаққи чашм гӯён барои ошхонадор дар даруни дег монда, табақи пурпалавро бардошта оварда дар пеши рафиқонам гузоштам. чун қоришканба дид, ки ман ошро кашида пеши рафиқон бурдам, аз даврае, ки нишаста буд, бархост. зоҳиран ҳанӯз дар зери табақи онҳо ягон даҳан ош монда будааст, ки дубора хам шуда он ошро ба даст гирифта, ба даҳонаш бурду дар ҳолате, ки аз байни ангуштонаш равғани он ош мечакид, шитобкорона қадам монда, ба давраи мо омада, бе ҳеҷ пурсупоз ва салому алайк нишаста, аз ҳама пештар дасташро ба табақ ёзонд. дар байни рафиқони мо ҷавоне буд, ки падараш яке аз бойҳои миёнаҳоли Бухоро буд. ин бойбача яке аз дӯстони деринаи ман буда, бо қоришканба ҳам ошнои ҳазлкаш будааст. вақте ки қоришканба ба давраи мо омада нишаст, он бойбача ба ӯ: «Қориамак, аз дасти шумо магар ҳеҷ халосӣ нест? Одам дар ҳар ҷое, ки ояд, дар он ҷо пайдо шуда, монанди риштаи Бухоро дарҳол ба пои кас мепечед», гуфт. «Хушачинӣ гардам аз саратон, бойбача, хушачинӣ. Кори одами бечора хушачинӣ аст. Бо хушачинии мо барои одамони бебизоат, аз хирмани шумо бар ин одами доро чизе кам намешавад. Дар ҳавлӣ оши моро наберааш гуфта мехӯрдед. Ин ошро чӣ гуна мехӯред?» бойбача пурсид. «Ин аберааш гардам аз саратон», гуфт қори, дар ҳолате, ки даҳонаш пури ош буд ва суханаш ба зур фаҳмида мешуд. Қоришканба баъд аз ин гуфтугузор ба сухани касе ҷавоб надод ва сарашро аз табақ барнадошт. ӯ 5 ангушташро васеъ кушода, ошро бо гӯшту равғанаш чунон печонда мегирифт, ки дар ҳар луқмааш гӯё дар обхез канори дарёи тезоб фурӯ рафта истода бошад.
дар оши табақ рахнаи калоне пайдо мешуд ва даҳонаш чунон аз ош пур мегашт, ки дар вақти хоидан ва нафас кашидан донаҳои биринҷ бо оби даҳонаш ҳамроҳ шуда ба рӯи табақ пош мехӯрданд. бо дидани ин ҳол ман аз ошхӯрӣ даст кашидам. ҳатто ба тарафи он ош ёрои нигоҳ карданам намонд. дигарон ҳам ба тарафи табақ бо дили нохоҳам даст бурда меоварданд ва аз зертари табақ аз ҷойҳое ки оби даҳони қори нарасида буд кам кам мегирифтанд. гоҳо ба ҳалқумаш ош банд шуда монда аз гулӯяш ба зудӣ намегузашт. дар ин гуна мавридҳо ӯ бе он ки дасти росташро аз рӯи табақ бардорад, бо дасти чапаш косаи обро гирифта қадре нӯшида оши дар гулӯяш бандшударо дарун мефиристод. барои ошхӯрии шумо як сумба ҳам дар кор будааст, қориамак, гуфтам ман ба ӯ. ӯ ба ин сухани ман нимхандае кард, аммо ҷавобе надод, чунки ба сабаби пурии даҳонаш ҳарф зада наметавонист. сумба чӣ дар кор аст? Яке аз рафиқон аз ман пурсид. барои аз гулӯ гузаронда ба дарун ҷой кардани ош, ман ҷавоб додам. об барои ош ба ҷои сумба ба кор меравад, гуфт як рафиқи дигар. оқибат қоришканба оши моро ҳам тамом карда зуд аз ҷояш бархост ва дасти равғаналудашро ба масҳии худ молида пок карда аз ошхона баромада рафт. димоғи ҳамаи рафиқон аз ин меҳмони нохондаи дилбеҷокунанда сӯхта буд ва аз ҳама зиёдтар димоғи ман сӯхта буд, чунки ман бо меҳнати тамом як оши бисёр нағз пухта, дар натиҷа аз хӯрдани он тамоман маҳрум шудам ва сахт гурусна ҳам будам. дигарон бошанд дар пухтанаш ширкат надоштанд ва ба болои ин кам кам ҳам бошад аз он ош хӯрда нафси худро қадре оромида буданд. бойбача ки ҳама ин фалокат ба сабаби ошноии ӯ бо қоришканба рӯй дода буд, зимнан аз худаш ранҷондани маро пай бурда, оҳиста аз давра бархоста пеши ошхонадор рафт. ошхонадор ҳанӯз он ошеро, ки ман барои ӯ ҳаққи чашмгиён гузошта будам, кашида нагирифта будааст. бойбача ба ивази он ба ошхонадор пул дода, вайро ба табақчае кашида гирифта оварда пеши ман ниҳод. аммо ба сабаби он ҳама корҳои дилбеҷакунанда иштиҳои ман кур шуда буд ва дилам чизе наметалабид. бо вуҷуди ин барои хотири дӯстон дусе луқма хӯрдам ва бо ҳамин ба сабаби ранҷиши хотирамро тақдир карда қадршиносӣ намудани он дӯстам, асабҳоям ором гирифтанд ва бо чеҳраи кушода аз он дӯстонам пурсидам: ин ғаламусро аз куҷо ёфта алоқа бастӣ? сабаби алоқаи ин одам ба ман дуру дароз аст, дар ягон вақти дигар нақл мекунам. ман маънии наберааш ва абераашро нафаҳмидам. ин калимаҳоро як бори дигар ҳам аз ин одам шунида будам. ҳеҷ набошад маънии ҳамин суханони сарбастаро ба ман кушода деҳ. дар он вақт ҳам туро мебахшам, ҳам ӯро. ин одам судхӯр аст, гуфт бойбача. фоидаи пул, яъне риборо бачаи пул меномад. фоидаи пулро наберааш ва фоидаи пулро аберааш мегӯяд. бойбача ин суханони худро ба тарзи зерин изоҳ кард. масалан, ӯ ба касе бо фоида пул ба қарз медиҳад ва аз вай фоидаи пулро мувофиқи шарташон бо пули нақд меситонад ва онро бачаи пул меномад. дар муддати қарздории он қарздор ба хонааш рафта ошу нонашро мехӯрад ва инро наберааш мегӯяд, ки ба ақидаи ӯ ин фоидаи пул мебошад. баъзан аз қарздор ба болои таоми муқаррарии ҳаррӯза боз ягон чизи дигар, масалан харбуза, ангур ё ин ки ҳалво меситонад ва инро аберааш, яъне фоидаи пул мешуморад. қисми нуҳум. баъд аз чандин моҳи воқеаи сайри наврӯзӣ дар айёми зимистон, як бегоҳӣ баъд аз шом бойбача ба ҳуҷраи ман омада гуфт: ман имшаб ба қоришканба як кор дорам. барои ин кор бояд соати 10 шаб ба хонаи ӯ равам. азбаски шабона кӯчаҳои Бухоро хавфноканд,
илтимос дорам, ки дар ин роҳ шумо ба ман ҳамроҳӣ кунед. Аз рӯи шунидани ман қоришканба шабона ҳеҷ касро ба хонааш қабул намекунад, гуфтам ман сухани ӯро бурида. ин кор аз ман зиёдатар барои ӯ фоиданок аст. Бинобар ин худи ӯ дар соати мазкур ба хонааш рафтанро ба ман таклиф кард. Ту хизматгор дорӣ, падар дорӣ, бародар дорӣ. Бо вуҷуди инҳо барои ба хонаи ӯ рафтан ба чӣ маро ҳамроҳи худ гирифтан мехоҳӣ? Ва ҳолон ки ман аз шакли шуми буммонанди ӯ безорам. Сабаби ин ҳамин аст, ки ин кори ман аз падар, модар ва бародаронам пинҳонӣ аст. Як хизматгори сирдон доштам, ки ӯ бемор шуда ба хонаи худ рафтааст. Азбаски ғайр аз шумо ба каси дигар дилам пур намешавад ва медонам, ки шумо сирри маро нигоҳ медоред, ба шумо рӯ овардам. Бо дидани ин ҳол ман аввал бояд ту сирри пинҳонии худро ба ман фаҳмонӣ, то ин ки ба ин кор ҳамроҳӣ карда тавонистан ё натавонистани худро ман пешакӣ мулоҳиза карда бинам. Дар он вақт гуфтанам мумкин аст, ки хоҳиши туро қабул карда метавонам ё не. Воқеа ин аст, ки гуфт бойбача, ман аз ин судхӯр аз падарам пинҳонӣ 1000 танга ба фоида қарз гирифтам. Имшаб мехоҳам, ки он маблағро ба ӯ расонам. Сабаби он маблағро рӯзона бурдан надода, шабона бурда доданам ҳам барои пинҳон доштани сирри қарздорӣ аст. Хуб гӯён ман илтимоси бойбачаро қабул кардам ва илова намудам. Ба хонаи қоришканба рафтан барои ман маргвор ногувор аст. Бо вуҷуди ин ҳамроҳи ту меравам, чунки маргӣ бо дӯстони туй аст, гуфтаанд. Мо наздик ба соати 10 шаб ба роҳ баромадем. Шаб торики абрнок ва бемаҳтоб буд. Дар шабҳои торик дар кӯчаҳои тангу каҷу килеби бечароғи Бухоро ҳаракат кардан душвор буд. Хайрият, ки барф меборид ва сафедии вай кӯчаҳоро монанди курмаҳтоб нимравшан карда буд ва мо метавонистем, ки роҳҳоро аз чоҳу дарро, аз девор ба тобиши барф фарқ карда қадам партофта тавонем. Мо ба гузари кемухтгарон наздик расида будем, ки аз дунболи мо Миршаб пайдо шуд. ӯ савори асп буд ва одамонаш дар ҷилаваш таблҳоашонро куфта ва садо дода меомаданд. Одатан миршабҳои Бухоро аз дур тарсида шабона ба он наздик намешуданд ва одами ростро дастгир карда ё пул мегирифтанд ва ё ҳабс мекарданд. Бинобар ин аҳволи мо душвор буд. Мо гурехта наметавонистем, чунки дар он сурат одамони миршаб рост будани моро дониста моро таъқиб карда дастгир мекарданд. Ва рӯйрост ҳам ба миршаб рӯбарӯ шудан наметавонистем, зеро дар он сурат онҳо моро мешинохтанд ва медонистанд, ки мо дузд нестем ва ба пои худ ба даст меафтодем. Бинобар ин бойбача бисёр тарсид, чунки агар мо ба дасти миршаб меафтодем, ӯ маҷбур мешид, ки маблағи барои қарзи қоришканба тайёр кардаашро тамоман ё қисман ба миршаб диҳад. Инчунин эҳтимоли дар ҳабсхона миршаб афтода бими ба пеши падараш кушода шудани сирраш ҳам буд. Аммо ман ӯро дилдорӣ кардам, ки натарсад ва аз паси ман омадан гирад ва худам аз пеши девори ҳавлиҳо оҳиста оҳиста нотарсона қадам партофта рафтан гирифтам. Вақте ки мо ба растаи рангуборфурӯшӣ расидем, дастаи миршаб ҳам ба мо наздик расид. Мо худро дар торикии зери долони раста гирифта ба суфачаи дуконе баромада, дар паси сутуни долон пинҳон шуда истодем ва ман аз суфачаи дукон як порча хишти пухтаро канда гирифта ба ҳар эҳтимол тайёр шуда истодам. Одамони миршаб дар зери долон пинҳон шудани моро фаҳмиданд. Барои муайян кардани дузд ё рост будани мо яке аз онҳо бо овози баланд пурсид: «Кист вай?» Ман ба ҷои ҷавоб хиштпорчаро ба тарафи онҳо ҳаво додам. Бо ҳамин дузд будани мо ба миршаб ва одамонаш маълум гардид. Миршаб, ки то он вақт аз паси даста меомад, якбора сари аспашро ба паскӯчаи бозори ангишт ба тарафи чорсу гардонд. ба сӯи посбонгоҳи худ расбор гардид ва одамонаш ҳам таблҳошонро хобонда аз дунболи сардори худ чобукона шитофтанд.
баъд аз дур шудани дастаи миршаб мо аз сутун ва зери долон баромада ба роҳ даромада, аз пеши кӯли обгурези гузари кемухтгарон гузашта, ба дасти чап ба паскӯчаи пешбаста баргашта ба пеши ҳавлии қуришканба расидем. Бойбача ба ман таъин кард, ки ман дар паҳлударии дарвоза истода на овози худамро ва на овози поямро набарорам. Агар қуришканба донад, ки гуфт ӯ ман ҳамроҳи худ як одами беганаро гирифта омадаам, ба шубҳа афтода дарвозаашро нахоҳад кушод. Ман мувофиқи нишондоди бойбача дар канортари пеши дарвоза пинҳон шуда истодам ва ӯ дарро куфт. Зоҳиран қуришканба ба омадани бойбача нигарон шуда дар роҳрав истода будааст, ки баробари баромадани садои тақтақи дарвоза ӯ аз дарун «Вай кист?» гӯён овоз дод. «Ман ошноятон, Қориамак, кушоед». Қори дарвозаро кушод, аммо баробари дар паҳлӯи бойбача намоён шудани сиёҳии як одами дигар, ӯ «Вой» гӯён худро пас кашид ва хост, ки дарвозаро бандад. Аммо бойбача ба ин кор роҳ надод. Бо бозуи худ ба як табақи дарвоза такя дода, вайро кушода нигоҳ дошта, як пои худро аз остона дар он гузошт. «Натарсед, Қориамак, ин кас аз они худӣ», гуфт ва ба ман нигоҳ карда дароид. Гӯён аввал маро аз дар дароварда, баъд аз он худ даромад ва баъд аз даромадани мо Қори дарро баста қуфл зад. Роҳрави ҳавлии тангу торик буда ва аз даст карда диданамон маълум шуд, ки дар он ҷо як дари дигар буда, зоҳиран вай дари ҳавлии дарунӣ будааст. Аммо қуришканба он дарро накушода, дари дигареро, ки ба сари зиначае шинонида шуда будааст, кушод. Аз як зинаи тангу торик боло баромадан гирифт ва моро ҳам ба баромадан аз дунболи худ таклиф кард. Мо аз паси соҳибхона пӯғондаву деворҳои зинаро даст карда боло баромадем. Дар боло як рӯйҳавличаи танг буд, ки бар болои роҳрав бино ёфта буд ва ба сабаби пурбарф буданаш ҳама ҷояш ба мо менамуд. Ва ба муқобили сари зина пайваста ба ин рӯйҳавлича болохоначае воқеъ шуда буд, ки ду дар дошт. Аз сари зина то дари даромадани он болохона дар канори рӯйҳавлича нимайвончае бино ёфта буд, ки Қори аз зери вай рафта дари болохоначаеро кушода даромад ва моро ҳам ба рафта даромадан таклиф кард. Мо ҳам рафта ба болохонача даромадем, аммо дар он ҷо чизеро дида ва ҷои нишаст ёфтан мумкин набуд ва соҳиби хона дар пешгоҳи вай хисир карда мегашт. «Қориамак, дар он ҷо чӣ кор карда истодаед?» гӯён бойбача аз соҳиби хона пурсид. «Лампаро мекофтам, ёфтам», гуфту дар ҷавоб вай илова кард. «Гугирд доредон?» «Ман надоштам», гуфт бойбача баъд аз кофта дидани ҷайб ва киссаҳои худ. «Ман ҳам гугирд надорам», ман ба сухани бойбача илова кардам. Қори баъд аз шунидани ҷавобҳои мо бо пои худ замини болохонаро куфтан гирифт. «Ин чӣ кор, Қориамак? Магар дар он ҷо рақсида истодаед?» пурсидам ман. «Зеро ин болохона хонаи нишасти дарунии ман аст. Бо ҳамин пойкӯбӣ аз хона кас баромада барои даргирондани лампа ба ман ёрӣ медиҳанд», Қори ҷавоб дод. Дар ҳақиқат фурсате нагузашта овози пои ба сари зина баромада истодани касе шунида шуд. «Лампаатро барор, ки аз вай ин лампаро даргиронам», гуфт Қори ба касе, ки дар сари зина пайдо шуда буд. Барои даргирондани лампа гугирд напурсида, чаро баровардани лампаро талаб кардед? гӯён рафиқи ман ба соҳибхона савол дод. «Ҳамаи харҷҳои рӯзгори ман андозаи муайяне дорад. Аз рӯи ҳисоб бояд дар як шабонарӯз дар хонаи ман як дона гугирд сарф шавад ва бо он гугирд бояд ҳар рӯз аввали пагоҳ оташи чойҷӯшонӣ даргиронда шуда, дигар оташ ва чароғҳои дар шабонарӯзӣ даркоршаванда аз якдигар даргиронда шаванд», гуфт Қори ва илова кард. «Ба ақидаи мардум, 5-4ро, ки ман дорам, ҳамашро аз судхӯрӣ, аз рибо ёфтаам. Ин нодуруст аст. Ман ҳар чизе, ки дорам, ҳамашро аз сарфакорӣ ёфтаам. Сарфаи сари оташдон
савдогарии Ҳиндустон гуфтаанд. дар вақти боло бароварда фуровардани лампа, хусусан дар ин вақт ки барф борида истодааст, агар шишаи лампа шиканад, харҷи мумсик дучанд мешавад, гуфтам ман. зарари шишаи шикаста ба гардани касе меафтад, ки он лампа аз они вай аст. Ба ман чӣ дахл дорад, гуфт қорӣ ва илова намуд. Бинобар ин ман лампаи худро барои даргирондан ба дарун нафиристонда, барои ин кор баровардани лампаи дарунро талаб кардам. лампаи дарун аз они кист? Ман ба тааҷҷуб пурсидам. аз они занонам, гуфту дар ҷавоб ва изоҳ кард. занонам тоқиядӯзӣ мекунанд. пештар лампа ва равғани онҳоро, ки онҳо дар рӯшноии вай тоқиядӯзӣ мекарданд, ман медодам ва нимаи фоидаи холиси аз он пеша ояндаро ман мегирифтам. аммо онҳо аз ман ҳисобдонтар баромаданд. ба рӯшноӣ чӣ сарф мекунед, ки нимаи музди меҳнати моро шумо мегиред гӯён? ва баъд аз он ҳамаи харҷҳои дар рӯшноӣ шавандаро аз ҳисоби худ карда, тамоми фоидаи аз он касб ояндаро худашон соҳибӣ кардаанд. ин тавр бошад шумо он ҳама ҷонканиҳое, ки барои бо нархи зиёд фурӯхтани тоқияҳо мекардед, барои худатон набуда, барои манфиати занонатон будааст. аммо аз ин фикратон, ки дар бораи эҳтимоли шикастани шиша изҳор кардед, маълум мешавад, ки шумо ба манфиати занонатон коре надоред ва фақат фоидаи худро мебинед. сабаби ин зиддияти кирдоратон чист? дар он ҷо ҳам ман фақат фоидаи худро ба назар гирифта будам, гуфт қоришканба ва изоҳ дод. тоқияҳоеро, ки занонам медӯзанд, ман аз онҳо бо нархи вофурӯш, бо нархи яклухтфурӯшӣ баҳо карда мегирам ва баъд аз он онҳоро ба бозор бурда, ба воситаи тоқияфурӯшҳои шиносам бо нархи донафурӯшӣ фурӯшонда мегирам. фарқе, ки дар байни яклухтфурӯшӣ ва донафурӯшӣ ҳаст, ба фоидаи ман мемонад. дар ин миёна гӯё шумо вофурӯш мешавед, гуфт бойбача. бале, ман худ вофурӯш мешавам, гуфт қорӣ. лекин вофурӯше, ки пули худро ба харид банд намекунад ва аз ташвиши дар дукон нишаста бо харидорон гуфтушунид кардан озод аст. яъне ман вофурӯше мешавам, ки фоидаро тамоман муфт меситонам. дар ин вақт касе лампаи даргирифта истодаеро бароварда бар сари зина ниҳод. қорӣ рафта он лампаро оварда ба болохона дароварда монд ва баъд аз қадре пасттар кардани пилтааш, шишаашро ба дасташ гирифта ба замин гузошт. магар шишаи лампа бисёр тафсон буда, дасташро сахт сӯзонд, ки воҳ-воҳ дастакам гӯён, ӯ панҷаашро ба пеши даҳонаш бурда пуф-пуф гӯён, барои таскин додани сӯзиши сари ангуштонаш кӯшиш мекард. на ин ки шишаи тафсонро бо дастатон гиред, гуфтам ман бо оҳанги афсӯсхӯрӣ. бояд бо остин ё ин ки бо рӯймолчаатон мегирифтед. хайрият, ки бо остин ё ин ки бо рӯймолчаам нагирифта будам, гуфт қорӣ, дар ҳолате, ки ҳанӯз сари ангуштонашро пуф-пуф мекард. дар он вақт остин ё рӯймолча парт шуда нобуд мегардид, ки товони вайро ҳеҷ кас намедод ва ба ман зарари калон мерасид. даст сӯзад, ямоқаш аз худаш аст, худ ба худ дуруст мешаваду меравад ва маро ҳеҷ бало намезанад ва зарар ҳам намерасад. қоришханба баъд аз қадри ором додани сӯзиши сари ангуштонаш, лаби палоси хонаро бардошта, аз зери он як хасбурёро бароварда, вайро аз лампаи бешишаи даргирифта истодаи занонаш даргиронд ва бо вай лампаи болохонаро равшан карда, шишаҳои лампаҳоро ба сарашон гузошт ва баъд аз ба сари зина монда омадани лампаи занонаш, лампаи болохонаро оварда ба сари сандалӣ ниҳод. лампа савун буда, монанди нукчаи сари мазор милт-милт кунон сӯхта, атрофро нимравшан мекард. бо вуҷуди ин мо палос ва бисоти болохонаро дида тавонистем. бар рӯи хона як намади оҳакии бисёр кӯҳнаи ҷо-ҷояшро кӯязада паҳн карда шуда буд. бар рӯи сандалӣ як курпа буд, ки мувофиқи гуфтаи худи қоришканба аз арақчини зери полони хар фарқ надошт. аммо курпачаҳое, ки бар кодокҳои сандалӣ андохта шуда буданд,
аз курпаи рӯи сандалӣ чиркинтар буда, ба назари кас монанди арақчини зери полони хари пушташ пурреш менамуд. марҳамат карда бинишинетон, гуфт қори ба мо, ки ҳанӯз дар миёнаҷои болохона рост меистодем ва барои нишастан атрофи сандалиро нишон дод. мо барои нигаҳдории бадани худ аз чиркиниҳои палоси болохона ҷомаҳои рӯямонро ба тани худ сахт печонида, ҳар кадомамон дар як кодокии сандалӣ нишастем ва ҳамин ки пойҳоямонро барои гарм кардан ба даруни сандалӣ дароз кардем, гӯё ки ба яхдон дароз карда бошем, маҷбур шудем ки ба зудӣ ба зери худ кашида дузону нишинем. ҳамоно сармои зери болохона аз оташхонаи беоташи сандалӣ аз ҷои палосдори хона зиёдтар бар рӯ мезад, ки даруни сандалӣ назар ба берунаш сардтар буд. магар дар даруни сандалиятон ба ҷои оташ ях андохтаед, ки пойҳоям дар он ҷо аз сармо сӯзиш кардаанд, гуфт бойбача ба соҳибхона. На ин ки ҳамин ҳавои на он қадар сард ба пои одам таъсир кунад, гуфт қори дар ҷавоб. ниҳоят ба ин дараҷа нозук будани пои бойбачагонро акнун фаҳмидам. пои муллобачаи саҳроӣ ҳам ки нозук набуданаш маълум аст, аз кор рафт, гуфтам ман. дар чилаи зимистон, дар вақте ки як ваҷа барф боридааст ва ба даруни кафши равандагон порчаҳои барф медароянд, пои шутур ҳам бошад ба сармо тобоварӣ карда наметавонад. ба кӯча баромада якду гузарро гардиш карда оед, дар он вақт мефаҳмед, ки сармо ба пои кас чӣ гуна таъсир мекардааст. ман ҳозир аз кӯча омадам, гуфт қори шикамба. на як гузар ду гузарро, балки нимаи шаҳрро гардиш кардаам. ба поҳоям ҳам ғайр аз як кафшу масии дарида чизи дигаре набуд. бо вуҷуди ин ба поям сармо таъсир накард. маълум мешавад, ки пои ман аз пои шутур ҳам сахттар ва ба сармо тобовартар будааст. маълум мешавад, ки пои шумо монанди пои фил ғафспӯст будааст, гуфт бойбача. чӣ халат ба пои филон халачӯби говоронӣ? гӯён ман илова кардам. баъд аз ин ман аз қоришкамба пурсидам: ин ҳама гузару кӯчаҳоро давр зада гашта чӣ кор мекардед? чӣ кор мекардам? ба ҳавлиҳои ошноҳоям рафта, ошҳояшонро хӯрдам, чойҳояшонро нӯшидам. агар ба бойбача ваъдагӣ намебуда, боз 2 соати дигар то нимаи шаб дар хонаҳои он касоне ки ошҳояшонро дер мехӯранд даромада, мувофиқи насиби худ навола мебардоштанд. шумо дар хонаи худатон ҳам ҳеҷ ош мехӯред? ман пурсидам. ҳаргиз. модом ки дар хонаи дӯстон ошу нони тайёр ҳаст, чаро дар хона дегу дуд кунонда ва пулере ки ба 100 машаққат меёбам харҷ карда ошпазонда хӯрам? ҷон хонаи мардум, на ғами обу на ғами ҳезум гуфтаанд касони хиратманд, гуфт қори шикамба ва монанди он касе ки дар гуфтор аз ғайри қасд хатое сар ба сар зада бошад, оҳангашро якбора дигар карда илова намуд: не, дурӯғ шуд, соле 2 бор дар хонаи худ ҳам ош мехӯрам. ман бовар намекунам, гуфт бойбача. ман ҳеҷ бовар намекунам, ки шумо пул харҷ карда дар хонаатон ош пазонда хӯред. пул харҷ карда ош пазонда намехӯрам. қори охири калимаи намехӯрамро мад кашида гуфт ва изоҳ дод: занонам соли 2 бор дар моҳҳои муҳарраму раҷаб аз пули худ ош пухта, қориҳоро даъват карда ба арвоҳи падарашон хатми қуръон мекунонанд. азбас ки мо фарзанду дастиёр надорем, ошро ба пеши қориҳо худам бароварда ҳамроҳи онҳо мехӯрам. худатон ки қори ҳастед, чаро хатми қуръони занонатонро худатон карда пули онҳоро намегиред ва чаро роҳ медиҳед, ки он пул аз хонаи шумо баромада ба кисаи бегунагон даромада равад? бойбача пурсид. ман 1000 бор ин корро кардан мехостам, аммо занони мӯйдарози ақлкӯтоҳ қабул намекунам. шумо худоро ҳам фиреб медиҳед. қуръон нахонда пули моро мегиред, мегӯянд, гуфт қори шикамба ва илова намуд. лекин ман ҳам барои ба кисаи худ даровардани як қисми он пулҳо роҳ ёфтам. чӣ тавр? ман пурсидам. одатан занонам дар хатми қуръон 3 нафар қори даъват мекунанд.
ва барои ҳар кадоми онҳо дар як коғаз 7 танга печонда ба ман медиҳанд, ки ба қориҳо бароварда диҳам. Ман дар роҳрав аз ҳар кадоми он коғазпечот 2 тангагӣ гирифта ба кисаи худ андохта, боз он коғазҳоро монанди аввалӣ печонда бароварда ба қориҳо медиҳам. дар натиҷа ҳар кадоми он қориҳо ба 5 танга соҳиб мешаванд. Ман ба 6 танга соҳиб мешавам. 6 тангаро аз ҳаққи қориҳо медуздам гӯед, гуфт бойбача. Чаро ин кор дуздӣ шудааст? Гуфт Қоришканба қадри шӯрида. Агар он қориҳо Қуръон хонда пул гирифта бошанд, ман ҳам аз онҳо бештар ва хубтар Қуръон хонда ба арвоҳи падарарусонам бахшида пул гирифтаам. ин кори хуби маро занони ахмақам надонанд ҳам Худо медонад. Суханро дароз карда таъсири сарморо паст намуда наметавонед, қориамак, гуфт бойбача. Агар аз пул умед дошта бошед, ба зудӣ як хоқандоз оташи наошукуфта биёред, ки поям ях баст. Дастам ҳам карах шуд. Акнун тоқати нишастан ҳам надораму пул шумурдан ҳам. ҷоеро нишон мегиред, ки агар тиратон ба он ҷо расад, ҷони кас мебарояд. Гӯён Қоришканба аз ҷояш бархост ва ба миёнаҷои хона рафта он ҷоро пойкӯбӣ кардан гирифт ва илова кард. Агар оташ набарорам, бо пул надодан, тарсондан аз ҳамин гуна нишонагириҳои шумо аст. Дақиқаи нагузашта овози пои ба сари зина баромадани касе шунида шуд. Қоришканба ба он кас аз сандалии хона як хокаандоз оташ барор. Гӯён овоз дод. Баъд аз дақиқае дар сари зина як хокаандоз пайдо шуд. Қоришканба рафта хокаандозро оварда, ки дар вай аз оташ зиёдтар хокистар буд, ва ӯ он хокаандозро ба оташхонаи сандалӣ гузошт. Чаро оташро дар сандалӣ нарехта ба хокаандоз гузоштед? Ман аз қори пурсидам. Ин ҳикмат дорад. Чӣ ҳикмат дорад? Боз пурсидам. Баъд мефаҳмед. мо пойҳоямонро ба даруни сандалӣ дароз кардем. Он оташ чандон гармӣ надошта бошад ҳам, ях ва барфҳои масҳиҳои моро об кардан гирифт. Сандалиятон пештар яхдон бошад, акнун яхобдон шуд, гуфтам ман. Зарар надорад. Аз хонаи ман ба ҷои ба дилатон оби сард задан, яхоб зада меравед, ки ин ҳам сабаби хотирҷамъии шумо, ҳам боиси осудагии ман мешавад, гуфт Қоришканба. Зимнан маълум кард, ки ҳанӯз ӯ дар ҳаққи ман бадгумон аст. Зудтар дафтаратонро бароред. Ҳисобиятонро баробар карда барвақттар баргардем, ки дар хона одам дер монад, ях баста мемирад, гуфт ҳамроҳи ман. Қоришканба аз ҷояш хеста бойбачаро барои берун баромадан имо карда худ аз хона баромад ва бойбача ҳам ба ман як чашмак зада аз дунболи ӯ берун рафт. Баъд аз он ки ҳардуи онҳо дар берун қадре гӯшакӣ карда бо ҳам пас гап заданд, қорӣ аз зина фуромада рафт ва бойбача хандакунон ба хона даромад. Чӣ кори махфӣ будааст? Ман аз бойбача пурсидам. Ҳеҷ кор не, одати судхӯрон ҳамин аст. Ӯ мегӯяд, ки ман шабона аз шумо пулро гирифта дар пеши як одами бегона дар хонаам намемонам. Ман рафта касеро гирифта меорам, ки ба ӯ дилам пур мешавад ва эътимод дорам. Баъд аз он аз шумо пул мегирам ва ба дафтар менависам. Баъд аз ин ҳамроҳи он одам пулро бардошта бо ҳамроҳии шумоён ба кӯча мебароем. Шумо ба ҷои худ меравед ва ман бо он одам пулро бурда ба ҷое, ки худ медонам, мегузорам, то ин ки рафиқи шумо гумон накунад, ки ман шабона дар хонаам пул мемондаам. Ман бо шунидани ин суханҳо аввал аз қорӣ сахт ранҷида бошам ҳам, зуд ранҷишам бартараф шуд, чунки ба ин дараҷа расидани шубҳа ва бадгумонии одам аз ҷумлаи бемориҳои девонагӣ аст гуфта дар дили худ қарор додам. Албатта аз девона ранҷидан дуруст нест. Ҳатто ба ҳоли вай раҳмам омад, ки он бечора то охири умраш дар натиҷаи ин беморӣ азоб хоҳад кашид. Ман дар ин гуна фикру хаёлҳо будам. Қоришканба бозгашта омада аз зина ба болохона баромад, аммо ӯ танҳо набуд. Магар одаматонро наёфтед? Гӯён бойбача аз ӯ суол дод. Ҳанӯз ба он одам нарафтам.
як кори зарур ба ёдам омад, ки аз роҳ баргашта омадам, гуфт Қоришканба. Ба мо наздик расида омада ва кори зарурашро изоҳ кард. шумо ҳарду якдигарро ва овози якдигарро мешиносед ва ҳозир ғайри суҳбат карда нишастан кори дигар ҳам надоред. барои ин кор лампа сӯхтан ҳоҷат нест, харҷи барзиёд аст. бинобар ин ман лампаро хомӯш карда бурда ба сари зина мемонам ва дар вақти омаданам боз аз лампаи занон даргиронда оварда дар рӯшонияш ҳисобро баробар мекунем. дуруст аст? пеш аз он ки мо ба ин суолаш ҷавоб диҳем, лампаро аз пеши мо бардошта гирифта бурд ва ба сари зина вайро хомӯш карда монда аз дарвозааш баромада рафт. модом ки мо якдигарро ва овози якдигарро мешинохта бошем ва барои суҳбат карда нишастанамон рӯшноӣ зарур набудааст, биё бо ҳам гуфтугузор карда мешинем, гуфтам ман ба бойбача ва илова карда пурсидам: ту ки падари савдогар дорӣ ва ман медонам ки тамоми нақду насиҳаи падарат дар дасти туст, пас чаро ту ба қарз муҳтоҷ шудӣ? ин масъала дар пеши ман монанди муаммо сарбаста аст. агар ин муамморо кушода медодӣ, ман хеле хурсанд мешудам ва дилгирие ки аз суҳбати ин мумсики дарунсиёҳ дар ман пайдо шуд бартараф мегардид. модом ки дили ман ба шумо пур шуда, ҳамроҳи худ гирифта оварда сирри қарздории худро ба шумо кушода додам, аз кушодани сабаби қарздориам ҳам ҳеҷ ибо ва мулоҳизае надорам, гуфт бойбача ва сабаби қарздориашро шарҳ дод. чунон ки медонед, ман бо падарам дар як дукон менишинам ва азбаски падарам бесавод аст, чунон ки худ гуфтед, ҳама нақду насиҳаҳояш дар дасти ман аст. ман гоҳо ба тақозои ҷавонӣ 500 ё 1000 тангаро аз пули аз фурӯшомада гирифта ба комҷӯиҳои худ сарф мекунам. гоҳо мешавад ки баъд аз ин гуна харҷи ман ба бонк ё ба савдогарони калоне ки мо аз онҳо мол мегирем, пул додан дар кор мешавад. дар ин гуна мавридҳо барои нафаҳмондани камомади дукон ба падарам он маблағро аз ҷои қарз гирифта, ҷои он камомадро пур карда мемонам ва ҳамин тарз шуда ман ба қарз муҳтоҷ мешавам. баъд аз он аз савдои ҳаррӯза кам кам бозёфт карда маблағи қарзу фоидаи вайро таҳия намуда ба қарзхоҳ мепардозам. дуруст аст ки ҳамаи инҳо дар зиндагонии бойбачаҳо шуданист, гуфтам ман. модом ки ба қарз муҳтоҷ шудӣ, чаро аз ҳамин ҳайвони дупо қарз мегирӣ? чаро аз ягон ҳинду ё аз ягон судхӯри дигар қарз намегирӣ? аввал ин ки ҳамаи судхӯрон хоҳ ҳинду бошанд, хоҳ мусулмон, бо ҳамин атвору кирдор ҳастанд, ки дар Қоришканба дидед. дуввум ин ки аз ҷои дигар қарз кунам, бими кушода шудани сирам дар пеши падарам ҳаст. Қоришканба бошад дар бобати қарздиҳӣ ва пулгирӣ сар медиҳад, ки сир намедиҳад. бинобар ин аз ин ҳайвони дупо қарз мегирам. бо шунидани овози пои касе ки аз зина боло мебаромад, сухани бойбача бурида шуд. оянда Қоришканба буд, ки лампа ба даст меомад ва дар паси ӯ як каси дигар буд. қори лампаро оварда ба рӯи сандалӣ гузошт. мо дар рӯшноӣ одамеро, ки қори ҳамроҳи худ оварда буд, шинохтем. ин саройбони сарои Кавказ буд, ки дар вай контораи Кавказ Меркурий ном ширкати нақлиёти Русия ҷой гирифта буд. Қоришканба баъд аз лампаро оварда ба рӯи сандалӣ ниҳода рафтан, аз хонаи дарун дафтарашро овард ва бо бойбача ҳисобашро баробар карда, пули нақдро қори қабул намуд ва санади қарздориро бойбача гирифта дарронда дар кисааш гузошт. мо барои рафтан аз ҷой бархостем. андак сабр кунед, ҳамроҳ мебароям, гуфт Қоришканба. ӯ лампаро ба дасти саройбон дода, дафтарро ба дасти худ гирифт ва ба дасти дигараш аз сандалӣ хокандозеро, ки дар аввали омадани мо бо оташ гузошта буд, бардошта баровард. дар хокандоз осори оташ наменамуд
ва ба ҷои оташ хокистар буд. ин хокистарро чӣ кор мекунед? Ман аз қори пурсидам. ин тамоман хокистар не, ҳанӯз оташ дорад. Агар бо хокандоз нагузошта дар даруни сандалӣ мерехтем, албатта то ҳол тамоман хокистар мешуд. акнун бояд ҳикмати оташро дар сандалӣ бо хокандоз ниҳоданамро фаҳмида бошед, гуфт қори. ва барои ҷавоби пурсиши ман илова намуд: ин хокистари оташолударо дар сандалии хонаи дарун меандозам ва то рӯз пояҳоямро барои вай дошта гарм карда мехӯбам. мо аз зина ба роҳрав фуромада, аз он ҷо ба кӯча баромадем. қоришканба занонашро ҷеғ зада, қуфл карда мондани дарвозаро ба онҳо таъин намуд